Як зан пеши як ҳаким омад, ту ҳамин шавҳарам дарди сарай, ҳамин гизала ҳақорат мекунад, гапи хуб намезана, ина таби авбошӣ мекунад, рӯз надорам, қатиш чикор кунам? Ҳаминро як гармиш намекунӣ? Гармиш даҳан шабанд. Баъд иам намега, ки охи даҳанбанд, гармӣ, ин чизо ислом нестае. Одами ба ҳикмату ба ақл будааст. Мега, мекунам, леки шартош бисёр вазбинае. Мега, чикор кунам? Ҳар шарте бифармӣ, иҷро мекунам. Мега, аз мӯи ёли шер, шери нар ёл дора ко, як чанд қилаш дар кор ай барои даҳани ӯро бастана, гармӣ кардан. Фақат ай шери зиндае, ки дар табиат ай, дар зоопарк намешавад, ай табиат нам. Мақсад ки ҳо мераем нам марғзору ана мақсад ҳамун шера шикор мегири, ай мӯи шери зинда нобаста биги, биёр, иншолло он тараф танима. Ин занак суроғ мекунад, мерава, ҳама як бешае ки шер доштааст, хати ҳамун шикорчиҳо як гап мезанад, ки чӣ хел кунам, ки ҳамин шеро мақсади чим наган. Гуфтан, ҳамин шикам сер боша, ҳеч чиз намеган. Ту кӯшиш ки ҳамин шер шикамаш доим сер боша. Яъне ҳар рӯз ҳами як биза, як гӯспанд мекиштай, мебурдаю, ҳамунҷа мемондааст, худаш болои дарахт мебурмадай, шер меомадааст, ҳамуро мехӯрдай, мересидай, омӯхта шидааст. Дигар шер ҳамун соате ки ҳами занак меояку, дигар ҳамо интизор меистодааст, ки кай ҳами меояд. Баъди чанд муддат дигар ҳами қадига наздике мешавад, ки мефурӯяд, дар пеши шер места, шер ҳамо хӯрока хӯрдаста, ҳеч намегӯяд. Як рӯз дастша дроз мекунад, силаш мекунад, ки ором ай. Ба ҳами як рӯз истифода мебара ай фурсата, қайчи бурда даст, қатиш чанд мура мебараву ба як хурсандиву шодӣ давом меояд пеши ҳами ҳаким. Ина, ҳазрат, ина гуфтагита иҷро кардам, тура мардак шава, ки иҷро кун. Ина ай шери зинда овардам. Ба мега, хоҳар, ҳами шӯи ту қади ҳамун шери наргизада ай. Як шери ваҳшиера, ки одама мехӯра, дилша ёфти, ахир ҳечи нагуфт, ҳатто мӯша бриди гирифти, оварди, нагӯ, як шурата дилоша нарай. Айзан хеле чизо вобастагӣ дорад. Вале меноланд, даъво мекунанд, ала шуҳому зан гирифт, фалон кард. Охи ту зани ҳақиқиша шудёди зан намекунад. Зани ҳақиқӣ бош, хӯрокак шаба паз, назу қунуш, доду фиғон нака. Ҳар вақте омад, табассум қати қабулаш ку, ба табассум гуселаш ку. Аз барои Худо, агар ҳами ту зани ҳақиқӣ шай, ҳаргиз ҳами шавҳари ту орзуи зани дига намекунад. Хучу меланган, ин ҳами повод метана, баъд шикоята, арзи доду фалону бисмилла. Яқин аст, агар ҳами зан воқеан, агар ҳами зан ғайрат дошта бошад, саъю талош дошта бошад, илоҷе надорад, ки шавҳар ба ӯ ошиқ нашавад. Ҳамин путь сердцу мужчины через его желудок, меган русо. Ҳамин шикамбача сер, хӯроки дилхоша дар вақташ биёр, авача наҷакунуш, дар вақти ҳами хӯрок хӯрӣ ором бош. Ҳами занои саҳоба як таълим бигире, аз барои Худо. Тамоми зинатшуна дар пеши шушу мекарданд. Ҳамун чалоҳои тиллоиву гӯшпораи тиллоиву гарданбандҳои тиллоиро дар назди шавҳар истифода мекарданд, дар тӯи тамошои бегуноҳо не. Ҳамаша гӯшпора намекунад, ки яке хоб мерам, нашкана ирави. Дар инҷа гарданбанд намекунам, кӣ мебинаш? Ту барои мардума гирифта ё барои шута? Дар пеши шут хита зинат бите, шу ки омад, хушбӯ хита, хушрӯку дилкаш, ки ҳаме бибинад, ҳавасаш кунад. Ӯ бечора, ӯ мардак меояд хона, занаш меяд, бӯи оғил кардааст, гов тоза кардааст, бечора, гов ҷӯшидааст. Занакҳои бегунаро мебина, ҳамкороша мебина, ҳамаш атр атру упа задагӣ, бӯи хушбӯ мекунанд. Албатта, ки баъд ҳавасаш ҳарсе меравад. Аз зан бисёр чизҳо вобастагӣ дорад. Зани хубу фармонбари порсо кунад марди дарвешро подшо. Ови занаки хуб боша, солиҳа боша, порсо боша, ба Худо қасам, ҳамин марди дарвеша подшо мекунад. Ҳамун мардакам шукронаи неъмати Парвардигора мекунад. Ба Худо қасам, подшоҳо эҳтиёҷ ба ҳамин зан бисёр чизо вобаста. Агар ҳамин зан бидонад, ки ҳаққу ҳуқуқи шавҳар дар зимаш дора, ҳатто падару модараш надорад, анами лоақал чӣ хеле ки падару модарро эҳтиром мекунад, шавҳарро эҳтиром кунад, падару модари шавҳарро эҳтиром кунад, иншоалло дар зиндагишу ягон мушкилӣ намешавад. Хай, баъзан баъзан ягон зиндагӣ бе нишебу фароз намешавад, бе шикаст рех намешавад, як камбудияк мешавад, аммо ҳалшаванда ку ё давидани гусала то каъдунай, ба шарте ки зан агар бихоҳад, қасд дошта бошад. Иншолло, ҳамин марди дарвеша почо мекуна, чӣ бираса ба ки як авбоша ислоҳ куна, як алкоголика ислоҳ куна. Метунам, ба Худо қасам. Ҳазрати Уми Сулайм, саҳобазан, и аз Бани Наҷор аст. И зан вақте ки аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам огоҳӣ пайдо кард, ҳанӯз дар Ясриб буд, дар шаҳри Мадинаи Мунаввара, имон овард. Ҳатто шавҳараш, мега, қаҳр кард. Молик ибни Анас ном дора шавҳараш, қаҳр, Молик ибни Назр қаҳр кард, бурмад, бирафт, дига ҳамта беному нишон гум шид, рафт. Мега, як ҷавонмарде буд дар байни ҳами мардуми Хазраҷ бо номи Абуталҳа, тахаллусаш Абуталҳаи ҳазрата, бисёр соҳибҷамол, бадавлат, бисёр ҳакиму босаводу бо илм, шахси муҳтарам буд. Наздиш омад, гуфт: «Ё Уми Сулайм, мара намегирӣ?» Гуфт: «Мегирам, лекин ту ба фикру ки ҳамун маҳрияро дода наметунӣ». Гуфт: «Ба Худо қасам, ҷон ман метун барои ту, маҳриярам гапай, ман ҳамин вақташ ошиқи ту, мақсад ҳамин розӣ бошӣ, ҳар маҳре бифарми, бифар, ай духтари катара маҳри зиёдтун метон». Гуфт: «Маҳрияи ман калимаи шаҳодати ту, ин ҳамин калимаи шаҳодата бугу, мегирам, моли дунё дар кором нест». Ва бине, як шавҳареро ки дар қиссаву дар фикри мусулмон шудан набуд, ҳамин зан мусулмон кард. Боз чӣ мусулмоне? Яке аз наздикҳои ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам шида меодам, ки дар таърих Абуталҳа мегӯй, тамоми мусулмонон мешиносанаш. Барои ҳами айзан бисёр чизо вобаста. Худованд бахти иқбол битаи хоҳараву хаяка кори шидагӣ шид. Шояд гумон мекунам, ки як солу 2 сол қатъи ӯ зиндагӣ надорад. Агар ба шарте ки саъй куна ва ҳамун шавҳара ислоҳ куна, иншоалло, ҷиҳод дар роҳи ҳақ кардааст. Мақсадш ки ҳамун зинои кам ягон чӣ надорад дар никоҳ мега. Мушкил иҷае ки ҳами зинокор мардум ду тоифа мешавад. Зинокорое ҳастанд, ки зиноро, наузу биллоҳ, ҳалол медонанд. Касе зиноро ҳалолу дуруст бидона, ӯ аз доиратул ислом хориҷ мешавад, ӯра занаш талоқ мешавад, дигар ҷои гап нест. Аммо аксари зинокоро касое ҳастанд, ки медонанд, ки зино ҳаромаю, аммо нафси худшона контрол карда наметавонанд. Мутаассифона, даст ба ҳамин кор мезананд. Шахсе ки аи тоифа боша, ӯ мақсад мусулмонай, мусулмонай, мусалмони фосиқ. Барои мо наметавонем бигем, ки ай назари шариат, ки ҳар касе муртакиби гуноҳи кабира шидааст, ӯ занаш талоқ мешавад. Агар чанде Имом Қуртубӣ дар тафсираш овардааст, мега, қавли уламои мутақаддим, уламои пешинаи мо, саҳобаву тобеин, ҳамин буд, ки ҳар шахси оиладоре зино кунад, занаш талоқ мешавад. Аммо мега, мутааххиро дар иҷа ҳамин қавла ихтиёр кардианд, ки муртакиби гуноҳи кабирара ҳаққи мақсад кофир эълон кардан неста. Барои ҳамин агар ҳалолу ҷоиз надуна, занаш талоқ намешавад. Худи Имом Қуртубӣ мега, ки назди ман ҳамун қавли уламои пешина, уламои салаф, мега, мақбултар аст. Акн мушкил дар ҳамин айда, мутаассифона, ин мушкили ҷомеа шидааст. Одатан моро вақте савол мекунанд, мо мегӯем, шудааст талоқ, барое ки мардум ай талоқ метарсанд, ай гуноҳи кабира наметарсанд. Во вақте мегӯи талоқ, баъд дар ҷинбиш мезананд, метарсанд. Лекин бигӯй, ки талоқ намешава, гуноҳи кабира мешава, дар қиссаш нестай. Дар сурате ки охи, Худо паноҳ бита, як умр сарат безан бигардӣ, сабуктар аз ин аст, ки муртакиби гуноҳи кабира шавӣ. Мардум ки ақлу фаросат надоранд, ҳазрат мегуфт: «كلموا الناس على قدر عقولهم». Аз ҳамин хотир мушкили мо дар ҳамин ҷанба аст. Парвардигор ҳифз кунад. Зан бисёр чизо вобаста. Агар ҳамин зан бидона, ки ҳаққу ҳуқуқе шавҳар дар зимаш дора, ҳатто падару модараш надорад, анами лоақал чӣ хеле ки падару модарро эҳтиром мекунад, шавҳара эҳтиром кунад, падару модари шавҳара эҳтиром кунад, иншоалло, дар зиндагишу ягон мушкилӣ намешавад. Хай, баъзан баъзан ягон зиндагӣ бе нишебу фароз намешавад, бе шикаст рех намешавад, як камбудияк мешавад, аммо ҳалшаванда ку ё давидани гусала то каъдунай. Ба шарте ки зан агар бихоҳа, қасд дошта бошад, иншоалло, ҳамин марди дарвеша почо мекунад, чӣ бираса ба ки як авбоша ислоҳ кунад, як алкоголика ислоҳ кунад. Метунам, ба Худо қасам. Ҳазрати Уми Сулайм, саҳобазан, и аз Бани Наҷор аст. И зан вақте ки аз Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам огоҳӣ пайдо кард, ҳанӯз дар Ясриб буд, дар шаҳри Мадинаи Мунаввара, имон овард. Ҳатто шавҳараш, мега, қаҳр кард. Молик ибни Анас ном дора шавҳараш, Қар Молик ибни Назр қар кард, бурмад, бирафт. Дига ҳамта беному нишон гум шид, рафт. Мега, як ҷавонмарде буд дар байни ҳами мардуми Хазраҷ бо номи Абу Талҳа, тахаллусаш Абу Талҳаи ҳазрата, бисёр соҳибҷамол, бадавлат, бисёр ҳакиму босаводу бо илм, шахси муҳтарам буд. Наздиш омад, гуфт: «Ё Уми Сулайм, мара намегирӣ?» Гуфт: «Мегирам, неки ту ба фикру ки ҳамун маҳрияро дода наметунӣ». Гуфт: «Ба Худо қасам, ҷон ман метун барои ту, маҳриярам гапай, ман ҳамин вақташ ошиқи туам, мақсад ҳамин розӣ бошӣ, ҳар маҳре бифарми, бифар, ай духтари катара маҳри зиёдтун метам». Гуфт: «Маҳрияи ман калимаи шаҳодати ту, ин ҳами калимаи шаҳодата бугу, мегиромад, моли дунё дар кором нестай». Бибине, як шавҳареро, ки дар қиссаву дар фикри мусулмон шудан набуд, ҳами зан мусулмон кард. Боз чӣ мусулмоне? Яке аз наздикҳои ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам шида меодам, ки дар таърих Абу Талҳа мегӯй, тамоми мусулмонон мешиносанаш. Барои ҳами айзан бисёр чизо вобастаа. Худованд бахти иқбол битаи хоҳараву хаяка кори шидагӣ шид. Шояд гумон мекунам, ки як солу 2 сол қатъи ӯ зиндагӣ надорад. Агар ба шарте ки саъй куна ва ҳамун шавҳара ислоҳ куна, иншоалло ҷиҳод дар роҳи ҳақ кардааст. Мақсадш ки ҳамун зинои кам ягон чӣ надорад дар никоҳ мега. Мушкил иҷае, ки ҳами зинокор мардум ду тоифа мешавад. Зинокорое ҳастанд, ки зиноро, наузу биллоҳ, ҳалол медонанд. Касе зиноро ҳалолу дуруст бидона, ӯ аз доиратул ислом хориҷ мешавад, ӯра занаш талоқ мешавад, дигар ҷои гап нест. Аммо аксари зинокоро касое ҳастанд, ки медонанд, ки зино ҳаромаю, аммо нафси худшона контрол карда наметавонанд. Мутаассифона, даст ба ҳамин кор мезананд. Шахсе ки аи тоифа боша, ӯ мақсад мусулмонай, мусулмонай, мусалмони фосиқ. Барои мо наметунем бигем, ки ай назари шариат, ки ҳар касе муртакиби гуноҳи кабира шидааст, ӯ занаш талоқ мешавад. Агар чанде Имом Қуртубӣ дар тафсираш овардааст, мега, қавли уламои мутақаддим, уламои пешинаи мо, саҳобаву тобеин, ҳамин буд, ки ҳар шахси оиладори зино кунад, занаш талоқ мешавад. Аммо мега, мутааххиро дар иҷа ҳамин қавла ихтиёр кардианд, ки муртакиби гуноҳи кабираро ҳаққи мақсад кофир эълон кардан несте. Барои ҳамин агар ҳалолу ҷоиз надуна, занаш талоқ намешавад. Худи Имом Қуртубӣ мега, ки назди ман ҳамун қавли уламои пешина, уламои салаф, мега, мақбултар аст. Акн мушкил дар ҳамин айда, мутаассифона, ин мушкили ҷомеа шидааст. Одатан моро вақте савол мекунанд, мо мегӯем, шудааст талоқ, барое ки мардум ай талоқ метарсанд, ай гуноҳи кабира наметарсанд. Во вақте мегӯи талоқ, баъд дар ҷунбиш мезананд, метарсанд. Не ки бигӯй, ки талоқ намешава, гуноҳи кабира мешава, дар қиссаш нестай. Дар сурате ки охи, Худо паноҳ бита, як умр сарат безан бигардӣ, сабуктар аз ин аст, ки муртакиби гуноҳи кабира шавӣ. Мардум ки ақлу фаросат надоранд, ҳазрат мегуфт: «كلموا الناس على قدر عقولهم». Аз ҳамин хотир мушкили мо дар ҳамин ҷанба аст. Парвардигор ҳифз кунад.